Салом, дӯстони гиромӣ. Дарси сеюм аст аз силсила дарсҳои забони туркӣ аз китоби Истанбул, бахши А1. Хоб, дар ин дарс якчанд ҳивор ё гуфтугӯро мехонем ва якчанд тамрин ё машқҳоро кор мекунем. Дар дарси гузашта, агар дар ёдатон бошад, ин гуфтугӯҳоро хонда будем, яъне тариқаи шинос шудан. Ва дар ин дарс чӣ гуна гуфтем? Хоб, шурӯъ менамоем. Гуфтугӯ дар байни öğretmen ва Мартин. Мартин, öğretmen яъне муаллим, омӯзгор, öğretmen Мартин яъне номи донишҷӯ, фикр мекунам, номи писарона бошад Мартин. Хоб, омӯзгор, муаллим мегӯяд: "Merhaba, senin adın ne?" Салом, номи ту чист? "Merhaba, benim adım Metin, sizin adınız ne?" Яъне дар ин ҷо вақте ки муаллим ки ҳаст, омӯзгор ки ҳаст, бо шакли ҷамъ муроҷиат мекунад, эҳтиромона. Sizin, яъне adınız ne, номи шумо чист? "Benim adım Filiz, memnun oldum." Номи ман Филиз аст, хушҳол шудам. "Ben de memnun oldum." Ман низ хушҳол шудам. Ben ман, de ҳам, memnun oldum хушҳол шудам. "Nasılsın?" Чӣ ҳол дорӣ? "Teşekkür ederim, iyiyim." Ташаккур, хубам. Siz nasılsınız? Siz nasılsınız? Шумо чӣ ҳол доред? "Teşekkürler, ben de iyiyim." Ташаккурҳо, яъне раҳматҳо, яъне раҳмат, ташаккур, ман ҳам хубам. "Nerelisin Metin?" Мертин, ту аз куҷоӣ, куҷоӣ ҳастӣ? "İspanyalıyım." İspanyalıyım, İspanyalıyım, яъне аз Испониё ҳастам ё ки испанӣ ҳастам. "Hoş geldin." Яъне хуш омадӣ. Hoş bulduk, хуш бошед. Аслан hoş bulduk, bulduk яъне ёфтем мешавад, яъне хуш ёфтем. Мо дар забони тоҷикӣ хуш ёфтем намегӯем, хуш бошед. Тарҷумаи хубаш хуш бошед, яъне хуш омадед, хуш бошед. Хоб, дар ин ҷо як машқ ё тамрин, ҷумлаҳоро ардалаш овардааст, ардалаш ё ки аралаш овардааст ва инҳоро тартибгузорӣ кардан дар кор. Aşağıdaki, aşağıdaki, яъне aşağı поён мешавад, да дар мешавад, ки ҳамон ки дар тоҷикӣ аст, яъне diyaloğu, диалог, диалог, диалог гуфтугӯ мешавад. Аммо дар ин ҷо вақте ки diyaloğu мегем, пас г табдил ба юмушак г мешавад. Инҳоро дар дарсҳои оянда муфассал хоҳем гузашт. Sıralayalım, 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 яъне sıralamak тартибгузорӣ кардан, навъгузорӣ кардан, гоҳо ба маънои рақамгузорӣ кардан. Sırayalım, yalım, яъне ё я дар ин ҷо, е дар ин ҷо барои он омадааст, ки дар ин ҷо ду ҳарфи садонок аст. Дар асл sırala alım, alım, яъне alım ҳам инро дар дарсҳои оянда шарҳ хоҳем дод. Шакли дархостӣ аст, яъне дархост, амр на ба маънои амр, аммо дархостӣ. Яъне мисли чӣ? Мисли ин ки дар забони арабӣ هيا بنا نذهب، هيا بنا، هيا بنا نذهب, биё равем. Дар забони тоҷикӣ низ ҳаст, яъне биё бирем, биё равем, биё ин корро кунем. Яъне биё ба он мақсад нест, ки ту пеши ман биё, яъне шумо дар як ҷо истода, дар як ҷо истодагӣ ҳастем. Биё рафтем, биё рафтем, яъне биё рафтем. Хоб, дар забони англисӣ низ ҳаст "let's go", "let's go", яъне биё рафтем. Яъне дар ин ҷо биёед, биёед. Гуфтугӯи поён дар поён будагӣ, дар поён будагиро тартибгузорӣ кунем, рақамгузорӣ кунем, навъгузорӣ кунем. Яъне тартибгузорӣ, яъне ба тартиб мондан, яъне чӣ? Яъне дар ин ҷо хеле гуфтем аралаш омадагӣ ҳастанд. Масалан, рақами 1 дар ин ҷо аст, рақами 2 дар куҷо аст? Яъне вақте ки як кас мегӯяд merhaba benim adım Ümit, senin adın ne? Дар ҷавоб кӣ ҷавоб медиҳад? Яъне он рақами 2 дар куҷо ҳаст? Яъне он манзур он аст, яъне мақсад он аст. Хоб, рақами 1 дар ин ҷо Ümit. Ümit мегӯяд merhaba benim adım Ümit, senin adın ne? Хоб, рақами 2 дар куҷост? Бале, рақами 2 дар ин ҷо. Рақами 2 Аслы, яъне мегӯяд merhaba benim adım Aslı. Рақами 3, яъне баъди ин бояд кӣ сухан кунад? Рақами 3. Рақами 3 ана ин ҷо. Яъне аз дасти ин рекламаҳо хаста шудем. Хоб, рақами 3 дар ин ҷо навишта намешавад, чунки ин PDF аст. Memnun oldum. Вақте вай гуфт ки benim adım Aslı, ин дар ҷавоб гуфт ки memnun oldum. Хоб, рақами 4. Рақами 4 Аслы дар ҷавоб мегӯяд ки ben de memnun oldum. Ман ҳам хушҳол шудам. Хоб, рақами 5. Рақами 5. Хоб, бале. Рақами 5, яъне Умид сар мекунад. Nasılsın Aslı? Nasılsın Aslı? Рақами 6 дар ҷавоб бояд чӣ бигӯяд? Teşekkürler, iyiyim, sen nasılsın? Раҳмат, ташаккур, ман хубам. Ту чӣ ҳол дорӣ? Хоб, рақами 7. Бале, рақами 7 ана ин ҷо. Sağ ol, sağ ol, sağ ol. Яъне саломат бош. Ben de iyiyim, ман ҳам хубам. Рақами 8 ана ин ҷо. Görüşmek üzere, hoşça kal. Görüşmek üzere, яъне то дидори навбатӣ. Мақсад то дидори навбатӣ. Hoşça kal, хуш монед. Рақами 9, яъне ҷавоби ин. Бале, ана ин ҷо. Görüşürüz, güle güle. Görüşürüz, güle güle. Görüşürüz, яъне во мехӯрем, мебинем. Аммо ба маънои то дидор, то вохӯрӣ. Güle güle, хайр хайр ё худоҳофиз. Хоб, aşağıdaki ifadeleri eşleştirelim. Aşağıdaki ifadeleri eşleştirelim. Яъне ифода гуфта ҳамун ибораро дар назар дорад. Ибораҳои дар поёнбудагиро eşleştirin, биёед пайваст намоем, пайванд намоем, васл намоем. Яъне аз ин ҷо мегирем, дар ин ҷо васл менамоем. Яъне мисли ин ки якташро худаш кор кардааст. Görüşmek üzere ҷавобаш görüşürüz. Merhaba ҷавобаш merhaba ана ин ҷо. Teşekkür ederim ҷавобаш ин ҷо. Rica ederim. Hoşça kal, хуш монед ҷавобаш. Hoşça kal одаме ки рафта истодааст, хуш монед. А одаме ки дар хонааш аст ё ки дар ҷояш истодааст, вай чӣ мегӯяд? Hoşça kal. Бале, güle güle. Memnun oldum ҷавобаш ben de, яъне ман ҳам, яъне ман ҳам хушҳол шудам. Nasılsın, чӣ ҳол дорӣ? Ҷавобаш iyiyim, хубам. Nerelisin, аз куҷоӣ? Ҷавобаш Çinliyim, Çinliyim, аз Хитой ҳастам ё хитоӣ ҳастам. Китайский, китайский ҳастам, хитоӣ ҳастам. Хоб, ne haber, ne haber, чӣ хату хабар? Iyilik, хуб. Хуб, хубӣ, яъне ҳама хуб аст. Hoş geldin, хуш омадӣ. Ҷавобаш hoş bulduk, Хуш ёфтем ё хуш бошед. Senin adın ne? Номи ту чист? Ана инҷо Аҳмед. Аҳмед. Хуб, ин часпондан ё васл кардан, пайваст кардан буд. Дар ин ҷо як ҳивори дига ё гуфтугӯи дига аст. Инро пурра кардан накор. Ба забони арабӣ яъне أكمل, ба забони англисӣ яъне complete ва дар забони туркӣ tamamlamak, tamamlamak аст феълаш, яъне масдараш. Aşağıdaki diyaloğu tamamlayalım, tamamlayalım. Биёед, гуфтугӯи поёнбудагиро пурра намоем, комил намоем. Дар ин ҷо баъзеаш ҷавобош ҳаст, баъзеаш ҷумлаи якум аст, баъзеаш ҷумлаи дуюм нест. Ҳамин хел, яъне iyi akşamlar. Дар ин ҷо бояд чӣ бошад? İyi akşamlar. Вақте як нафар iyi akşamlar гуфт, дар ҷавоб iyi akşamlar мешавад. Дар ин ҷо мегӯяд: Benim adım Timo, senin adın ne? Дар ин ҷо и чӣ гуфтааст? Senin adın ne? Баъд дар ҷавоб и гуфтааст: Benim adım Timo, senin adın ne? Дар ҷавоб мегӯяд: Benim adım Ayşe. Nasılsın? Дар ҷавоб мегӯяд: Ben iyiyim, ben iyiyim, ben iyiyim. Sen nasılsın? Sen nasılsın? Ту чӣ ҳол дорӣ? Ben de iyiyim. Хоб, ben de memnun oldum. Ана инҷо чӣ аст? Memnun oldum. Бале, memnun oldum. Дар ҷавоб Тимо мегӯяд: Ben de memnun oldum. Ман ҳам хушҳол шудам. Хоб, İspanyalıyım, İspanyalıyım. Sen nerelisin? Дар ин ҷо и чӣ савол додааст? Бале, nerelisin, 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 nerelisin. Куҷоӣ ҳастӣ, аз куҷо ҳастӣ? Баъдан ин мегӯяд, ки İspanyalıyım, аз Испония ҳастам ё испония ҳастам. Sen nerelisin? Ту аз куҷо ҳастӣ? Айше одатан шояд аз Туркия бошад, яъне номи туркӣ. Ben Türküm. Мешавад ben Türküm бигӯяд, яъне ман турк ҳастам. Мешавад бигӯяд, ки ben Türkiyeliyim, Türkiyeliyim, Türkiyeliyim. Ва дар ин ҷо Тимо мегӯяд, ки Айша мегӯяд: Güle güle. Дар ҷавоби чӣ мегӯяд? Дар ҷавоби ин ки Тимо гуфтааст, ки hoşça kal, hoşça kal, яъне хуш бимон. Ва Айша мегӯяд: Güle güle. Хоб, метавонед инҳоро дар дафтаратон нависед ва ҷойҳои холиро пур кунед ва инҳоро васл намоед, пайваст намоед ба ҷумлаҳое, ки бо ҳам алоқа доранд. Ва дар ин ҷо ин гуфтугӯро рақамгузорӣ кунед, тартиб ба тартиб гузоред, яъне рақами як, ду, се. Ва ба ҳамин дарси имрӯза ба поён мерасад. Ва то дарсҳои навбатӣ худоҳофиз. Ин буд дарси сеюм, бале, дарси сеюм аз силсила дарсҳои забони туркӣ аз китоби Истанбул, бахши А1.